Модарҷони азизам, модарҷони азизам, вақте ки ман ба дунё омадам, ту маро дида тамоми ғаму ғуссаи дунё аз сарат дур шуд. Ту маро дида аз ду чашмони сиёҳат ашк мисли борон мерехт. Ман ҳамон ашкро медидам, модар, вале забон надоштам бароят бигӯям: гиря накун, охир ман саломат ба дунё омадам, охир ман саломат ба дунё омадам. Модарҷони азизам, вақте ки ман дар гаҳвора бо як садои баланд дод мезадам, гиря мекардам, ту давон давон ба сӯи гаҳвора омада бароям суруди Алла мехонди, модар. Оҳ, ҳамон садоят, модарҷонам. Модарҷони азизам, вақте ки ман дар рӯи ҳавлӣ бозӣ мекардам, ту маро аз дур дида мегуфтӣ: Худовандо, чӣ хел фарзанди ман зебост. Модарҷони азизам, вақте ки ман оҳиста оҳиста калон шудам, ту маро аз дастонам гирифта рост ба мактабхона мебурдӣ ва аз дари мактаб бо бӯсаҳои ширинат ба даруни мактаб мегуселондӣ, модар, мегуселондӣ, модар. Вақте ки ман аз мактаб ба хона бармегаштам, аз дарвоза ба хона медаромадам, ту маро дида бароям оғӯшатро мекушодӣ. Оҳ, ҳамон бӯйҳоят, модарҷонам, бӯйҳоят, модарҷонам. Модарҷони азизам, ту худат нахӯрдӣ, модар, маро хӯрондӣ. Ту худат напӯшидӣ, модар, маро пӯшондӣ. Ту маро аз ҳеҷ кас камам накарда ба воя расондӣ, модар. Ин қадар нозанин ҳастӣ, ин қадар меҳрубон ҳастӣ, модар. Дӯстат медорам, модарҷонам. Ту нури чашмони ман ҳастӣ, ту сутуни хонадони ман ҳастӣ, модар. Ба як қатраи шири додат розӣ шав, модар, розӣ шав, модар. Як шаба ранҷе ки модар кашид, бо ду ҷаҳонаш натавон баркашид. Модар, чароғи хонадон, модар, машъал бар сари гури шаҳидон, модар.